ҳамлагари ӯзбек Элдор Шомуродов чанд сол пеш дар чемпионати Ӯзбекистон бозӣ мекард. Гузариши ӯ ба Ростов барои мухлисони футболи он кишвар сенсатсия буд. Аммо барои Шомуродов ин ҳоло оғози кор ба ҳисоб мерафт. Бо амри тақдир ӯ ба дастаи Ҷеноаи серияи А гузариш карду, ана пас аз як сол бошад акнун зери роҳбарии Жозе Мауриньо дар Рома бозӣ хоҳад кард. Офарин Шомуродов, дар як муддати кӯтоҳ ба чунин қуллао расидан кори ҳар нафар нест. Мо барои футболбози ҳамсоя кишварамон хело хурсандем ва барои ӯ бурдборӣ хоҳонем. Аммо футболбозони худамон чӣ? Онҳо чаро наметавонанд чунин муваффақ шаванд? Чаро онҳо наметавонанд дар топ дастаҳои аврупоӣ бозӣ кунанд? Он футболбозони тоҷике ки дар дастаҳои хуби аврупоӣ бозӣ мекунанд, бо ангуштони даст ҳисоб кардан мумкин аст. аз ҷумла Парвизҷон Умарбоев, Локомотив Пловдиви Болгария, Ҳамадони Камолов, Райо Махандаундаи Испания, Муродали Ақназаров, Анталияспори Туркия ва боз якчанд нафари дигар. Саволи асосӣ ин аст ки насли тиллои футболи тоҷик куҷо шуд? Яъне ҳамон футболбозони 17-солае ки дар ҷоми Осиё ҷои дуюмро ишғол карданду дар ҷоми ҷаҳони Бразилия байни ҳамсолони худ иштирок намуданд, айни ҳол дар куҷоянд? Чаро онҳо футболбозони умедбахш ва ояндадор менамуданду айни ҳол аз байнашон ҳамагӣ 5-6 нафар футболбози машҳур аст? Оиди ин мавзӯъ дар барномаи имрӯза маълумоти пурра хоҳем дод. дӯстони азиз, қариб ҳамаи топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ оғоз гардиданд ва моро рақобатҳои бениҳоят ҷолиб интизор аст. Барои бозам шавқовар кардани тамошои онҳо метавонед ба дӯстони мо аз 1x муроҷиат кунед. онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд ва ҳама обуначиёни навро бо промокоди Touchwood то $100 бонус интизор аст. имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. муваффақияти мунтахаби 16-солаҳоямонро дар ҷоми Осиёи соли 2018 ҳама дар ёд доранд. ҷавонони мо аввалин бор дар таърих ба финали ҷоми Осиё баромаданд, аммо дар финал бахти ҷопониҳо баландӣ кард. гуфтам мумкин аст ки самурайҳоро шикаст додан ғайриимкон буд, зеро мо рақобати баробарро дидему ҳамагӣ як гол тақдири бозиро ҳал кард. соли оянда аниқтар аз соли 2019 ин футболбозон ба ҳайси мунтахаби 17-солао дар ҷоми ҷаҳони Бразилия иштирок карданд. онҳо дар аввалин бозӣ чемпиони Африка мунтахаби Камерунро шикаст доданд, аммо дар ду бозии оянда зидди Испания ва Аргентина бахташон омад накард. ин мунтахабҳо аз ҷиҳати таҷриба ва маҳорат аз футболбозони мо якчанд дараҷа боло буданд. ба ҳар ҳол футболбозони мо диққати дастаҳои бисёреро ба худ ҷалб карданд, аммо боз омаданду ҳамакаса дар дастаи Локомотив Помир ҳунарнамоии худро идома доданд. имконияти хуб аз даст рафт. ҳоло соли 2021 аст ва савол ба миён меояд ки он қаҳрамонҳои мо куҷо шуданд? биёед як маълумот диҳем. қаҳрамони мо дар ҷоми Осиё байни 16-солаҳо Муриддин Ҳасанов ва дарвозабони дигар Шорух Қирғизбоев дарвозабонҳои Истиқлол мебошанд. Ислом Зоиров, Шарифбек Раҳматуллоев ҳам дар ин даста, яъне Истиқлол бозӣ мекунанд. ҳамлагари асосии даста яке аз ҷавонони умедбахши футболи тоҷик Рустам Соиров, ки дар вақташ ӯро ҳатто бо Ювентус алоқаманд карда буданд, дар Истиқлол аст. ӯ инҷо хело хуб бозӣ мекунад ва иштирокчии Лигаи чемпионҳои Осиё мебошад. Суннатулло Исмоилов дар Хатлон, Ҷонибек Шарипов дар ЦСКА Душанбе, Шорух Сангов дар Файзканд, капитани мунтахаби ҷавонони 17-солаи онвақтаи мо Эмомалӣ Аҳмадхон, Исроил Холов, Самандар Каримов ва Шӯҳрат Элмуродов ҳама футболбозони Регар Тадаз ҳастанд, ки дар Лигаи якуми Тоҷикистон бозӣ мекунад. Озодбек Панҷиев ҳам дар Регар буд, аммо баъдан ба Санкт-Петербург рафту ҳоло маълум нест ки ӯ дар куҷост ва бо чӣ кор машғул аст. Азизбек Ҳасанов футболро тарк кард. Парвиз Ҳоҷиев ҷарроҳӣ карда шуд ва ӯ ҳам бо эҳтимоли зиёд аз футбол рафтааст. Муҳаммадрасул Лутфуллоев ҳам футболро тарк кард. Шаҳром Назаров бояд ба дастаи Стяуяи Румыния мерафт, аммо чӣ тавре ки ба мо маълум аст, ба ӯ иҷозат надоданд. айни ҳол дар ҷустуҷӯи даста аст. Нидоёр Забиров ба Иркутск рафт. ӯ ҳам бо эҳтимоли зиёд футболро тарк кардааст. хулас 50% ин насли тиллои футболи тоҷик футболро тарк карданду боқимонда дар дастаҳои Тоҷикистон бозӣ мекунанд. баъзеашон ҳатто дар Лигаи Олиневу дар Лигаи якум. ягона футболбози муваффақ аз ин байн Ҳамадони Камолов аст, ки дар дастаи Райо Махадаундаи Испания бозӣ мекунад. ҳамаи он ваъдаҳо ва воҳимаҳо куҷо шуданд? охир гуфта буданд ки ин футболбозонро пас аз ҷоми ҷаҳон ба дастаҳои аврупоӣ мефиристанд. чаро бо ин футболбозон чунин ҳол рух дод? нашрияи Голтиҷӣ дар Инстаграм менависад, ки бо футболбозон ҳамсӯҳбат шудааст. бозингарон гуфтанд, ки онҳо дар як моҳ 1000-2000 сомонӣ маош мегирифтанд ва онро ҳам пас аз 2-3 моҳ ба даст меоварданд. баъзе аз футболбозон бояд
баъзе аз футболбозон бояд оилаҳояшонро таъмин кунанд, ки бо чунин маош ин корро кардан номумкин аст. Он вақт футболбозон 16-17 сола буданд, аммо аз байн 2 сол гузашт ва бояд зиндагиро пеш баранд. Бо футбол бошад ин корро кардан ғайриимкон аст. Бинобар ин бисёре аз футболбозони мо ба Россия рафтанд. боз якчанд нафароне ки ҳоло ҳам футболбоз ҳастанд ба голтижӣ хабар доданд, ки мехоҳанд футболро тарк карда ба Россия раванд ё ин ки ҳамчун таксист кор кунанд. ин аст тақдири насли тиллои футболи тоҷик. мутаассифона мунтахаби 17-солаи ҳозираамон низ хело хуб баромад карда истодаанд. ана натиҷаи онҳо дар экран. ягон бохт надоранду ҳисоби умумии голҳояшон дар ин бозиҳо 56-5. умедворем ки ин футболбозонро мисли 17-солаи қаблӣ беаҳамият намегузоранд ва ҳамаи шароитро таъмин мекунанд. бо ана ҳамин гуна таманниётҳо ва умедвориҳо ба рӯзҳои нек барномаи имрӯзаро ба анҷом мерасонем. ташаккур ки ин видеоро то охир тамошо кардед. агар ба шумо писанд омада бошад, ҳатман лайки қиматбоҳои худро гузоред ва обуна шудану пахш кардани зангуларо фаромӯш накунед. барои дастгирии канал ин ҳатмист. хайр, то барномаҳои оянда.